дуруд сомиёни азиз, имрӯз 24 сентябри 2020 сол ва нашри навбатии хабарҳои рӯзро мустақиман рӯи мавҷи радиои Моҷир бо таҳаввулоти ин соатаи Тоҷикистону ҷаҳон мешунавед. хабарҳоро дар хусуси муҳоҷирон аз Русия шурӯъ мекунем. Президенти Русия Владимир Путин фармонеро имзо кард, ки тибқи он хориҷиён аз ҷумла муҳоҷирони меҳнатие, ки муҳлати будубоши муваққатӣ ё истиқомати доимияшон дар Русия анҷом расидаанд ва ё ба анҷом мерасанд, дубора тамдид мегардад. тибқи фармони ба имзо расонидаи президенти Русия, санаи нави тамдиди муҳлати будубоши муҳоҷирони меҳнатӣ ва дар умум ҳама шаҳрвандони хориҷӣ дар ҳудуди марзиву маъмурии Федератсияи Русия то 15 декабри соли 2020 гуфта мешавад. фармони нав 23 сентябр нашр ва ба имзо расид, аммо иҷрои он аз 16 сентябри соли 2020 гуфта мешавад. фармони имзошуда дар портали расмии интернетии иттилоотии ҳуқуқии Федератсияи Русия нашр гардидааст. тибқи ин фармон ба ҳама шаҳрвандони хориҷӣ то 15 декабри соли равон ба истинои иҷозаи кор ва патент ҳуҷҷатҳои дигарро барои нигоҳ доштани эътибори қонунияшон дароз кардан лозим нест, ки ба чунин ҳуҷҷатҳо раводид ё худ виза, иҷозат барои истиқомати муваққатӣ, иҷозат барои истиқомат ва корти муҳоҷиратӣ дохил мегардад. инчунин дар фармони ба имзо расонидаи худ Владимир Путин ба хориҷиён иҷозат додааст, ки бо кортҳои шахсияти муҳлати истифодаашон гузашта низ метавонанд аз ҳудуди марзиву маъмурии Федератсияи Русия бе татбиқ гардидани ҷаримаҳои маъмурӣ хориҷ шаванд. фармони мазкур инчунин муҳлати хуруҷи ихтиёриёни Русияро, ки нисбати онҳо қарори ихроҷи маъмурӣ қабул карда шудааст, боз медорад. ҳамин тариқ то 15 декабр қарорҳо дар бораи номатлуб ихроҷ ё худ ба истилоҳи русӣ депортатсия дар нисбати ҳамаи хориҷиён қабул карда намешавад. ёдовар мешавем, ки президенти Русия 18 апрели соли 2020 фармонеро имзо кард, ки будубоши муҳоҷирони меҳнатиро дар ин кишвар то 15 март новобаста аз норасоии ҳуҷҷатҳо ё гузаштани муҳлати онҳо қонунӣ нигоҳ медорад. баъд фармони мазкур то 15 июн тамдид ва кор карданро барои муҳоҷирон ва сабукиҳои нав дод. пас аз он ҳуҷҷат боз то 15 сентябр иловатан тамдид карда шуд ва ин навбат то 15 декабр низ хориҷиён, хусусан муҳоҷирони меҳнатӣ, аз чунин ҳуқуқҳо бархурдор мегарданд. идомаи хабарҳо. барои вуруд ба Русия боз як талабот ё худ қоидаи нави муваққатӣ ҷорӣ гардид. шаҳрвандони Федератсияи Русия, ки аз хориҷа бармегарданд, вазифа доранд то гирифтани натиҷаи таҳлили манфии коронавирус дар хона ҳолати худнигоҳдориро пурра риоя кунанд. дар ин бора фармони мақомоти Роспотребнадзор бо имзои роҳбари он Анна Попова оварда шудааст. ҳуҷҷати мазкур рӯзи чоршанбаи 23 сентябр дар портали расмии иттилоотии ҳуқуқии Федератсияи Русия нашр гардидааст. қаблан шаҳрвандони ин кишвар, ки ба Русия аз хориҷа меоянд, бояд дар давоми 3 рӯз аз ташхиси коронавирус гузаранд ва натиҷаҳоро дар портали хадамоти давлатӣ ҷой кунанд. аммо ҳоло бошад, ҳангоми вуруд бояд то омода гардидани натиҷаи таҳлили манфии коронавирус дар хона бимонанд. пеш аз гирифтани натиҷаҳои озмоишии лабораторӣ барои COVID-19 бо усули ПТР, ҳолати худнигоҳдорӣ дар ҷои истиқомат ё будубош бояд пурра риоя карда шавад. оварда шудааст дар фармони сардухтури санитарияи Федератсияи Русия. ин чораҳо дар Русия аз рӯзи панҷшанбаи 24 сентябр ҷорӣ карда мешавад. инчунин қайд мегардад, ки ҳамаи корфармоён бояд ин тағйиротро ба кормандони худ расонанд. ёдовар мешавем, ки Русия аз 21 сентябр барномаи парвозҳои содиратиро қатъ кард, ҳамзамон бо як қатор кишварҳо парвозҳои мустақими байналмилалиро боз намуд. ҳамин тавр парвозҳои мустақим миёни Русия ва Қирғизистон, Қазоқистон, Беларус, Миср, Кореяи Ҷанубӣ, Туркия, Аморати Муттаҳидаи Араб, Бритонияи Кабир, Малдив ва Танзания барқарор гардидаанд. идомаи хабарҳои рӯзро мустақиман мешунавед ва аз Русия ба Тоҷикистон меравем. ҷумҳурии Тоҷикистон барои донишҷӯёни афғоне, ки дар ҷумҳурӣ таҳсил мекунанд, иҷозаи вуруд дод. дар ин бора рӯзи 23 сентябр сафири Афғонистон дар Душанбе Муҳаммад Зоҳир Ақбар дар маросими бошукӯҳи таҷалли ҳафтаи шоҳидон дар сафорати Афғонистон хабар дод. менависад Азия Плюс.
ҳафтаи шоҳидон ба ифтихори қаҳрамони миллии афғонистон аҳмадшоҳи масъуд ва онҳое ки дар набардҳо барои ҳимояи ин кишвар ҳалок шудаанд таҷлил карда мешавад. дарч мегардад ки ба гуфтаи дипломати афғонистонӣ тоҷикистон аз рӯзи 24 сентябр ба донишҷӯёни афғон иҷозаи вуруд ба ин кишварро медиҳад. ҳамчунин илова мегардад ки дар вазорати корҳои хориҷии тоҷикистон низ хабари мазкурро тасдиқ карданд. гуфта мешавад ки вуруд ба тоҷикистон барои донишҷӯёни афғон бо риояи тамоми талаботҳои санитарӣ ва эпидемиологӣ сурат мегирад. ҳама донишҷӯён аз ташхиси коронавируси COVID-19 озмоиш мегиранд. агар нишонаҳо пайдо шавад онҳо карантин хоҳанд шуд. илова мегардад дар хабар аз қавли масъулони дафтари матбуоти вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон. طبق маълумоти иттифоқи донишҷӯёни афғон дар тоҷикистон тақрибан 450 нафар донишҷӯёни афғон дар риштаҳои гуногун таҳсил мекунанд ки 195 нафари онҳо дар ҳоли ҳозир мунтазири иҷозаи вуруд ба кишвар барои идомаи таҳсил мебошанд. таҳвилоти тоҷикистону ҷаҳонро мустаҳқиман идома медиҳем. вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон беш аз 136 ҳазор оилаҳои камбизоатро ки дар 40 шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ зиндагӣ мекунанд ба қайд гирифтааст. дар давоми имсолаи аввали соли равон ба ин оилаҳо ба маблағи тақрибан 16,1 миллион сомонӣ ё худ беш аз 11,5 миллион доллар кӯмаки мақсадноки иҷтимоӣ расонида шудааст, гуфт муовини вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурӣ Шодихон Ҷамшед 23 сентябр дар ҷаласаи мушовараи вазорат. қайд карда шудааст ки роҳҳои омӯзиши кӯмаки суғуртавии иҷтимоӣ ба оилаҳои камбизоати ҷумҳурӣ бо мақсади паст кардани сатҳи камбизоатӣ аз соли 2011 амал мекунад. ба гуфтаи муовини вазир, дар ибтидо тибқи механизм оилаҳои камбизоати ду шаҳри вилояти Суғд ва ноҳияи Ёгуни вилояти Хатлон кӯмак дарёфт карда буданд. таъкид шудааст ки аз 1 январи соли 2016 оилаҳои камбизоати 25 шаҳру вилояти кишвар ба гирифтани кӯмак шурӯъ карданд ва аз 1 октябри ҳамон сол 15 шаҳру ноҳия ба таври иловагӣ пайваст гардиданд. муовини вазир илова доштааст ки дар маҷмӯъ дар тӯли 6 соли охир зиёда аз 456 ҳазор шаҳрвандони камбизоати ҷумҳурӣ ба маблағи тақрибан 138,1 миллион сомонӣ кӯмакпулӣ мақсадноки иҷтимоӣ дарёфт кардаанд. ёдовар мешавем ки моҳи майи соли равон ҳукумат механизми нави таъин ва пардохти кӯмакпулиҳои мақсадноки иҷтимоиро дар ҷумҳурӣ тасдиқ кард. тибқи он аз 1 июли соли равон кӯмакпулӣ аз ҷониби оилаҳои камбизоат дар минтақаҳои зерин гирифта мешавад. дар вилояти Хатлон ноҳияҳои Вахш, Восед, Данғара, Дӯстӣ, Кӯшонён, Носиру Хусрав, Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ, Қубодиён, Хуросон, Ҷайҳун ва Абдурахмони Ҷомеҳ, дар вилояти Суғд ноҳияҳои Ашт, Масҷоҳ, Ҷаборрасулов, Бобуҷон Ғафуров, Деваштеч ва Спитамен, шаҳрҳои Гулистон, Исфара ва Истиқлол, дар шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ, ноҳияи Варзоб, шаҳрҳои Ваҳдат, Роғун ва Турсунзода ва дар шаҳри Душанбе ҳамаи 4 ноҳияи он. кӯмаки солона барои ҳар як оилаи камбизоат 464 сомониро ташкил медиҳад ки ин 8 нишондиҳанда барои ҳисобҳо мебошад. имтиёзҳо дар ҳар 3 моҳа ба андозаи 116 сомонӣ ё худ 2 нишондиҳанда барои ҳисобҳо тавассути воҳидҳои бонки давлатии амонатгузории ҷумҳурии Тоҷикистон Амонатбонк пардохт карда мешаванд. хароҷоти пардохти кӯмакпулӣ аз ҳисоби буҷаи ҷумҳурӣ пурра пардохт мегардад. шумо таҳвилоти ин соатаи Тоҷикистону ҷаҳонро мустақиман рӯи мавҷи радиои Муҳоҷир мешунавед ва назаре ба ҳаводиси минтақаву ҷаҳон мекунем. ҳоло маҷлисгоҳи умумии маҷмаи Созмони Милали Муттаҳид як манзараи аҷиб аст, аммо аз сабаби пандемия нақши ҷаласаи мо имрӯз аз ҳарвақта муҳимтар аст. бо ин суханон дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид Антонио Гутерреш рӯзи 22 сентябр баҳси умумии сиёсиро оғоз кард ки роҷаи 75-умии сессияи Ассамблеяи Генералӣ буд. дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид аз ҷомеаи ҷаҳонӣ даъват кард ки то охири сол ҳама муноқишаҳоро боз доранд ва ҳамкориҳои байналмилалиро барои муқовимати муштарак бо мушкилоти ҷаҳонӣ тақвият бахшанд. ба гуфтаи Антонио Гутерреш, Созмони Милали Муттаҳид посухи ҳамаҷониба ба таҳдиди пандемияро қабул кардааст. агентиҳо ва кумитаҳои Созмони Милали Муттаҳид ба ҳукуматҳо дар пешгирии паҳншавии вирус ва расонидани кӯмак ба шахсони сироятёфта ҳамеша омода буданд.
گفت کاتب گنرالی سازمان ملل متحد. زیاده از 103 کشور واسطه‌های محافظت شخصی و دیگر اشیاء طبی از جانب سازمان ملل متحد فرستاده شده. جامعه‌های آسیب‌پذیر دستگیری همانجانبه یافته‌اند. علاوه کرده است در سخنرانی خود درباره کل سازمان ملل متحد. سازمان ملل متحد عهده‌دار است که تبابت کووید 19 و واکسن علیه این سرایت را برای همه سیاره در یک جایگی با دیگر کشورها دسترس کند. درباره کل سازمان ملل متحد هشدار داد وقتی که کشورها تنها عمل میکنند و تنها درباره چگونه اعم کردن اهالی خود فکر میکنند، این بی‌عدالتی است. هیچ کدام از ما به خطر نخواهد بود تا دمی که همه ما در امان نباشیم. گفته است آنتونیو گوترش درباره کل سازمان ملل متحد. تفصیل مهمترین خبرهای این ساعت‌های تاجیکستان و جهان را شما مستقیما در روی موج رادیو مهاجر شنیدید. موفق بمانید.